салом алайкум ҳамватанон. шумо дар шабакаи беҳтарин нокаутиҷӣ қарор доред ва мо имрӯз оиди муҳорибаи навбатии Лоиқ Раҷабов ва омодагии ӯ гап мезанем. дар ягон ҷо ба ҳузури шута лайк ҳазер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. аллакай ба муҳорибаи навбатии Лоиқ Раҷабов 3 рӯз дигар боқӣ мондааст. хотиррасон мекунам ки набарди Лоиқ Раҷабов бо ҷанговари амрикоӣ Зак Зейн шаби 28 январ дар Амрико ва шаби 29 январ дар Федератсияи Русия дар турнири Eagle FC 44 баргузор мегардад. айни ҳол Лоиқ Раҷабов дар толори варзиши Sanford MMA бо ҳамроҳии Тайрон Спонг машқу тамрин карда истодааст. дар мусоҳиба Лоиқ Раҷабов оиди машқу тамрини худ бо Тайрон Спонг чунин гуфт: ӯ дӯсти хуб аст, ӯ нерӯи аниқ дорад. мо бо ӯ аз наздик шинос шудем. албатта ман ӯро аз вақтҳои пеш мешинохтам. хайлайтҳои ӯро тамошо мекардам ва айни ҳол мо якҷоя машқу тамрин карда истодаем. Спонг оиди Гуштинг ба ман маслиҳат медиҳад ки чӣ гуна худро ман дар ҳолати тейкдаун муҳофизат кунам. ман боварӣ дорам ӯ Харитоновро дар муддати кӯтоҳ шикаст медиҳад. хотиррасон мекунам ки Тайрон Спонг дар ана ҳамин турнири Eagle FC 44 дар карди асосӣ бо ҳамроҳии ҷанговари рус Сергей Харитонов набард мекунад. ҳозир бошад дӯстон, марҳамат навори машқу тамрини Лоиқро бо ҳамроҳии Тайрон Спонг тамошо кунед. We growing together. That's it. хуб дӯстон, ин буд маълумот оиди набарди навбатии Лоиқ Раҷабов. мо аллакай оиди пахши мустақими Лоиқ Раҷабов ва аз куҷо бепул тамошо кардани турнири Eagle FC 44 видеоролик омода кардем ва ба наздикӣ пешкаш шумо мегардонем. баҳри пешравии шабакаи нокаутиҷӣ лайка фаромӯш накунед. пас аз чанд соат дар барномаи Чӣ гап вомехӯрем. хайр. I